الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه اجمعین. از خداوند بسیار توانا، از خداوند بی‌مثل، از خداوند بی‌مانند، از خداوندی که بی‌نیاز است، از خداوندی که کسی را نزایید و از کسی زاییده نشد، از خدایی که هیچ قدرت، هیچ توانایی به قدرت و توانایی او برابر نمی شود، خواهان او هستم که خداوند میلهای ما را، اخلاصهای ما را، محبتهای ما را به سوی دینش باز هم زیاد بگرداند. و از خداوند بزرگ، از خداوند بسیار توانا خواهان او هستم که در قلبهای ما و شما هم ترسش را و هم محبتش را جای کند. گذشتگان همه ما و شما را رحمت و مغفرت کند. برادرای از ما که در غریبی هستین، خداوند صحت و سلامت نگهتان دارد، کاراتون در کشایش نصیب گرداند، با صحت و سلامت به خاندانتان بر این تاجیکستان عزیزمان شما را رساند. از الله مهربان خواهان او هستم که همیشه این ملک ما را، این دیار ما را امن و آرام نگه دارد. حضرت جنونی میگفت بندگان نفس را صد حیف نام بندگی، بنده صادق همان که رو به مولا میکند. بی خبرها در فریب عشرت امروزه اند، با خبرها روز و شب انجام فردا میکند. خداوند ما را از زمره همون بندگانی با فهمش گرداند که اینجا ایستاده انجام فردا ما نکنیم. برادران عزیز و گرامی، باز ما در خدمت شما هستیم. باز الله مهربان ساعتی را آورد که من سوالهایی که در پیشم دارم برای شما جواب گردانم. فقط دادرای عزیز و خواهرای مهربان از این صحیفه نور تیوی دستگیری کنید. آوازهاتون برادر عزیز دریغ ندانید. خدا کند که این صحبت‌های ما و شما، این نشست‌های ما و شما بردوام باشد و شما هم برای بردوامی این دعاگو باشید. انشاءالله میپردازیم و سوالهایی که در پیش من هست. سوالی که آمده است، گفته است بابا جان، نام من صابیر، در آیله یگانه پسر هستم، اکا و دادر پدر ندارم، آیله دار شدم، از بین 1.5 سال گذشت، صاحب فرزند نشدم، به مهاجرت رفتم. از سبب قرضدار بودنم زنم هر روز زنگ زده میگفت جوابم را ده. هرچند میفهماندم باز هم همین سخن را میگفت. بعد گشته آمدم، فهمیدم که زنم هر روز به خانه فالبین ها میرفته است. باز یک خاله اش فالبین بوده است. گفت باید با فلان مزار رفته فرزند طلب کنیم. من راضی نشدم، تنها از خداوند طلب میکردم. بعد چند وقت زنم حامله دار شدند، ولی باز هم همان سخنهاش تکرار میکرد، مرا طلاقم ده. من راضی نشدم، قهر کرده خانهشان رفت. 5 маротиба рафтам, биё зиндагӣ кунем. Боз ҳам модараш рафту боз модарам рафт, розӣ нашуданд. Бисёр суханҳои қабеҳ гуфтанд, ки бо ақл рост намеояд. Бо падару бародарам гуфтам, насиҳаташ кунед. Гуфтанд, мо ӯро ҳеҷ чиз гуфта наметонем. Модараш гуфт, ту духтари маро хондагӣ буд, бурда хизматгор кардӣ. Дар хонаамон модарам ва хоҳарам ҳаст. 2 хоҳари дигарам оиладор ҳастанд. Зиндагӣ дилгирам кард. Ба муҳоҷират омадам. Баъд ӯро 3 талоқ кардам. Модару хоҳарам намозхону қуръонхон ҳастанд, бисёр шахсҳои хубанд. Бобоҷон, дар ҳақшон дуои хайр кунед ва гӯед, ки дар ин ҷо ман гунаҳгор шудам ё на, чунки ман бисёр сабр кардам, аммо нашуд. Акун бародарони азиз ва ин додари азизе, ки аз мо ин суолро карданд, ман то имрӯз ҳеҷ касро далолати бар талоқ додан накардам. Хоҳаро ҳам ки занг занад, ягона далолате ки дорам, дар ҳама мушкилотҳо мегӯянд сабр кунед. Сабр агарчанде бисёр мушкилам бошад, бисёр бисёр сахтам бошад, вале бисёр ҳосили хуб дорад. Аз ин лиҳоз, додари азиз ва гиромӣ, манам ҷонибдор нестам, ки ту инро 3 талоқ кардӣ. Агарчанде ки ин нофаҳмиҳо ман дар чандин барномаҳое ки пештарам гуфтам, дар тамоми зиндагиҳои мо ин нофаҳмиҳо вуҷуд дорад. Лекин бар хоҳаро ва модаро ҳам муроҷиат мекунам, ки ҳомиладор шудан, фарзанддор шудан дар дасти фолбинҳо нест, дар мазорҳову дар қабристонҳо нест. Аллоҳи меҳрубон дар Қуръон яҳабу лиман яшаъу инаса ва яҳабу лиман яшаъу зукура ав юзаввиҷуҳум зукронан ва инаса ва яҷъалу ман яшаъу ақима иннаҳу алимун қадир. Садақа Аллоҳу алазим. Худо мегӯяд бача, духтар ё бачаву духтар. Касе ҳаст, ки духтар дорад, бача надорад. Касе ҳаст, бача дорад, духтар надорад. Касе ҳаст, тамоман аз фарзанд маҳрум аст. Аллоҳ мегӯяд, ки ҳамаи ин аз ҷониби ман аст. Барои ҳамин ҳар нафаре, ки ба ин фолбинҳову ба ин мазорҳову қабристонҳо ба хотири ҳосил шудани матлабу мақсадшон эътиқод доранд, шумо гунаҳгор ҳастед. Шумо аз ин эътиқодатон пас бигардед, тавба ба сӯи Худо кунед ва ҳар як мушкилоте ки дорен ба Аллоҳи меҳрубон муроҷиат кунед. Аз инҳо, бародарои азиз, нахоҳ ин қадар шумо содае бошед, ки ҳоли ҳама одами фолбина бубин худша. Агар онҳо аз ин қадар қудрату тавоноӣ дошта бошад, ин қадар рӯҳшона сиёҳ сафед мекунад. Барои 5-10 суми шумо гӯем ин қадар диншона, муқаддасоти динишона ай даст метаҳад. Бинед, яке аз сабабҳои шояд вайрон шудани зиндагии ҳамин хоҳари мо ҳам рафтани пеши ҳамин фолбинҳо бошад. Вале ба ҳар ҳол, додари азиз, кори шумо кори хато буд, кори нодуруст буд. Зиндагиро тай кардан бисёр мушкил аст, вале поёни шаби сиёҳ сафед аст. Фа инна маал усри юсран, инна маал усри юсро. Ҳар як сахтӣ бо ба худаш осониҳо дорад. Барои ҳамин саросима шидан дар кор нест. Аку талоқ кардай, дигар баъди шунидани ин сухани ман агар хоҳиши зиндагитам пайдо шуд, шумо ба марказҳои исломӣ, ба ҷойҳое ки масъалаи сеталоқаро мебинанд, унҷода муроҷиат кунед. Агар роҳҳош бошад, барои шумо фаҳмонанд, шумо зиндагиҳотонро барқарор кунед. Зеро додарою хоҳарои азиз, имрӯз инами дафтаре дар пеши маст, 100 чанд саволе ки ҳозир нависонда оварданд, ҳамаи ҳамин аксарияташ фақат ва фақат шикоят аз зиндагие. Худо кунад ки ҳамин масъалаҳо зиёд зиёд гуфта шавад, чӣ дар ҷамоатҳо, чӣ дар маҳаллаҳо, чӣ дар телевизионҳо зиёд гуфта шавад, ки бисёр масъалаи ташвишовар шудааст. Бар ҳамин додари азиз, барои ин корат ман ҳеҷ вақт намегӯм кори ту кори дуруст буд, кори ту хато буд, ту саросима шудӣ, калонтарҳои ту ҳам саросима шуданд, аз ҳар ду ҷониб хато кардӣ. Роҳош бошад, зиндагиҳотонро барқарор кунед. Агар набошад, барои ин кори кардагитон ба сӯи Худои меҳрубон тавба кунед. Саволи дигар. Дар ҳаққи гузаштагон гуфта 3-4 нафарро даъват мекунем, хатм мекунем, ҷоиз аст ё на? Яъне бародарони азиз, як нафаре аз хонадони ман мегзарад ва барои хотири шод шудани рӯҳи падарум ё модарум ман ё як нафареро фармоиш мекунам ки Қуръона хатм куну савобшо омада ба рӯҳи падари ман бибахш. Ё чанд нафареро ман дар хона даъват мекунам, як пораи Қуръон мехонанд ва савоби ӯро ба рӯҳи падари ман мебахшанд. Инҳо бародарони азиз ягон зиён ва зараре надорад. Ин савоби як амали солеҳ, яъне хондани Қуръон худаш амали солеҳ аст. Савоби амали солеҳра ба рӯҳи гузаштагонмон, ақидаи аҳли суннат валҷамоа ҳамин аст ки савоби амали солеҳ ба рӯҳи мурдаҳои мо мерасад. Бинед, мо ҳадис дорем аз пайғамбармон: иза мота ибну одам инқата анҳу амалу илла мин салос. Вақте фарзанди одам аз дунё мегузарад, мегӯяд номаи аъмолаш пӯшида мешавад. Яъне ҳамун номае ки дар ӯ бадиҳову некиҳоро мекардем пӯшида мешидааст. Зеро дигар вақте мо мурдем, на дигар қуввати некӣ дорем ва на қуввати бадӣ кардан дорем. Магар пайғамбари нозанин гуфтанд 3 нафар номаи аъмолаш пӯшида намешавад. Яке садақатин ҷория, як нафаре садақаи ҷория кардааст. Садақаҳои ҷория, бародарои азиз, ки иборат аз сохтани роҳ, сохтани купрук, сохтани мактаб, сохтани масҷид, сохтани мадраса, инҳо садақаҳои ҷорияанд. Ав илмин юнтафау биҳ, ё нафаре ки аз илми ӯ мардум истифода мебаранд. Ав валадин солиҳин ядъу лаҳу, ё фарзанди солиҳе ки дар дунё мегузорӣ. Ин 3 нафара номаи аъмолша Худо намепӯшад. Касое ки садақаи ҷория карданд, худшон рафтанд. Олимҳое ки аз илмшон мардум истифода кардисанд, лекин худшон зери хоканд. Ё нафаре фарзанди солеҳ мегузорад дар дунёву худаш хонаи қабр меравад. Ин 3 нафара мегӯянд номаи аъмолша Худо намепӯшад. Зин лиҳоз уламову донишмандои мо мегӯянд ана ҳамин ҳадис далолат бар ҳамин мекунад ки савоби амали солеҳ ба рӯҳи гузаштаҳои мо мерасад. Барои ҳамин ман як пиёла чоям ки кунум, як нафареро файрод кунум, биёянд бихӯранд, савоби ҳамун садақа ба рӯҳи падари ман мерасад. Оли ин шабакаҳое ки баромадааст, мардум моро занг мезананд, висоли ҳақ, кас калали нуру дигар дигар, ки савоби садақа намерасад, савоби Қуръон, инҳо ҳама бародарои азиз, инҳоро ҳаму гӯем ки ба ном салафӣ мегӯянд. Аслан ё низоиянд, ё низо меандозанд. Моҳо пайравӣ аз мазҳаби Абу Ҳанифа дорем, пайравӣ аз мазҳаби Имом Аҳмади Ҳанбалу Молику Шофиӣ, ҳамаш бар ҳамин эътиқоданд. Ғайри анаминҳое ки низо меандозану мегӯянд савоби ин Қуръону савоби садақаву ба рӯҳи мурдаҳотон мерасад. Инҳо бародарои ҳамун гурӯҳҳои низоиянд. Барои ман аз ҳамаи шумо ман хоҳиш мекунам, додарои азиз, шумо алҳамдулиллоҳ ки дар Тоҷикистон домлаҳои ҳамаш аҳли илмон бисёрай. Шумо аз инҳо мақсад, аз инҳо суол кунед, аз инҳо пайравӣ кунед. Шумо аз ин нафарҳое ки дар интернетҳо, вале дар инҷо чанд савол омадааст ки аз интернетҳо бисёри масъалаҳоро мегиранд, ба онҳо муроҷиат накунед. Онҳо пайравӣ аз мазҳабҳо надоранд. Онҳо пайравои мазҳаба ҳатто мегӯянд гумроҳанд. Инҳо дар залолатанд. Яъне касе пайрави мазҳаби Абу Ҳанифай, вай гумроҳай, вай дар залолатай, яъне ӯ хотимаш дузах рафтанай. Барои ҳамин ин масъалаҳоро бисёр аҳамият диҳем, бародарои азиз. Аз ҳамин домлаҳое ки дар Тоҷикистони худмон ҳақиқатан пайравӣ аз мазҳаби Абу Ҳанифа мекунанд, шумо аз инҳо суол кунед. Зин лиҳоз ин ягон зиён ва ягон залале надорад. Мо метавонем ки ғайри инҳо ҳам ҳатто агар як кори не ки барои ободии ҳамин маҳаллаи худмон агар анҷомам тием, савоби ҳамира гӯем ба рӯҳи падарам ё модарам мерасад. Дар ин боб ҳадисҳо бисёр аст. Фақат ман якеро барои шумо овардам ки то донем ки савоби инҳо мерасад. Саволи дигар: бобоҷон, 6 сол мешавад ки соҳиби фарзанд намешавам. Дар ҳаққи ман ва дигар бефарзандҳо дуо кунед. Илтимос, бобоҷон, Худои меҳрубон, ин нафаре ки аз мон дуои талаби фарзанд карданд ва ҷамъи он касоне ки дар суроғи фарзанданд, барои фарзанд месӯзанд, Худои меҳрубон, атокунандаи ин неъмат фақат худутӣ. Ба ҷуз худи ту ҳеҷ кас ира бар нафаре дода наметавонад. Ин дар яди қудрати ту ҳаст. Худои меҳрубон, ин бандагони ту ки хоҳиш карданд, ино ки моҳоро восита карданд ки дуо кунем ки моҳо соҳиби фарзанд шем, Худои меҳрубон, талаби инҳоро, хоҳиши ин бандагонта, Аллоҳи меҳрубон, илтимоси мо, дуои мо ҳамин аст ки ҳосил бигардон. Худои соҳиби фарзандои хубшон кун, Худои фарзандои нек насибшон бигардон. Амин я раббалоламин. Саволи дигар: аз хурдиам намозамро қазо накардам, аммо муддати 13 сол мешавад ки маъюбам. Таяммум мекунам, пойҳоямро шуста наметавонам ва дар курсӣ нишаста намозамро мехонам. Аз ин намозхониам бисёр нороҳатам. Оё ин намози ман қабул мешавад ё намешавад? Аввалан Худои меҳрубон шуморо шифои комилу шифои оҷил диҳад. Хуш ба ҳолтон, бародари азиз, ки дар ҳолати маъюбиену ҳушу гӯштон дар намозтонай. Дар ҳолати маъюбиену гӯем бандагии Худоро амри муҳим мешуморем. Хуш ба ҳолтон, додари азиз. Вале агар нафаре бошад ки пои тура шуста тавонад, нафаре бошад ки тура агар аз додарат аст, аз падарат аст, аз ягон агар нафаре бошад ки як каса кироя кунаву як маблағе битав биёяд, доим тура таҳоратота агар мақсад ёрдам кунад ки ту бо об таҳорат кунӣ, ин заруртар аст, ин лозимтар аст. Лекин агар набошаду касе агар ё имконият надорӣ касеро кироя кунӣ, Ё нафаре тура кӯмак кунад, албатта, ҳамун таяммуме ки ту мекунӣ, бо ҳамун намозота хон, ҳечи боке надорад, бародар азиз. Худованд ҳифз.